ассалому алайкум ба кулли подписчикои хайри муҳоҷир, ба кулли мардуми мусалмон ва ба кулли нафарое ки тамошо мекунен ва ҳурматмон мекунед. Саломи хидмат ба ҳар яки шумо мерасонам ва ҳазор раҳмат мегӯям ки имрӯз 6000 подписчик шидем, яъне 6000 бародару хоҳару апа ва модар шидем. ана бародари азиз, ана беҳад хурсанд, ҳар вақте сафмо зиёд мешавад, ҳам хурсанд мешавам ки ҳастен дар барам, ростен. худованд шоҳиде, касе ки чизе мегӯяд барои мара нифарқӣ гуфтаи русо тоҷикому фарқе надорад ки чӣ фикр мекунем ва чӣ мегӯем. ман гуфтам набо мегӯям дар ҳамин видеом ки худованд шоҳиде ки агар дар адреси ма Ҳамидов як видео мекунен бе факт, бе далел, фарқият нест, ё чӣ коре мекунед хулоса ки дар адреси ма мемонен, фаромӯш накунем ки идоф дига видеома удалид намекунам. И видеоам удалид шид ба хотири акҳои қадрдон удалид шид. ана ма ба ягон тат бахилӣ надорам, и бадӣ надорам. Ҳар чизе ки мехоҳед худованд дар ҳар як коре дорен барортон бата. ҳар чизе ки метонен оштон шава. ай дасти ма чизе мебия, реклама боша, нем чӣ боша, видео пешниҳод боша, худованд дар тори сар агар 1 рубл 1 тата бигирам, файрод ки миём ба ҷота видео мекунам, реклама мекунам та барои пешравитон. Ба ягон тат бахилӣ надорам. худованд шоҳиде. ҳар касе бадай ба худованд меспоримша. ана бародари азиз, рости чанд каси дар бораи билетҳо мақсад гап назадам. яна рекламаҳои пешина буд занг мезанен, ака чӣ ба билетҳои 7000, 8000, 6000 буд, ҳозир 14000, 15000, 13000 ам хеле мегӯян. бародари сабабоша мақсад агар хоҳем фаҳмидан, сабабоша мияе ки якам сабабаш мақсад ҳама мактаб бучид, ҳама мақсад тамошо мераванд. мақсад уже опс шудагӣ вақти время ҳама тамошо меравад. Якам сабабаш ҳамин мешава. ва дуюм сабабаш ие ки уже хеле путешествие ба мақсад ҳама ҷо тамошо чи мақсад сабаби якумаш ҳамия. Сабаби дуюмаш ҳамия ки ид қариб оместай. мақсад компания медонад ки мардум бисёртар меравад, ҳар ҳамин чиш мегира мехизонаша нархша. мақсад нархиш дар дасти ман нест, дар дасти ягон одами дигар нестай. ин нархи компания мемонад. мо авиакасаем, мақсад мо как продавесем, авиакомпания мақсад нарх набора мемонад. баъд нашуд якчанд бародаро мегӯям ки якчанд корода мақсад хафагарӣ айма карден. ягон чи айма гузашта боша хафагӣ, узри зиёд мехоҳам ай ҳаматон. узри зиёд мехоҳам ки агар ягон хафагӣ дар кори хайр ё ки дар ягон ҷо, бародари азиз, ман ҳамиқа мегӯям ки компания падари ман нестай ки ман бихезам ай қиссаи худам бинависама, баъд мақсад сумша баъд битем. барои ҳамиқа тошто ман гуфтам брон мекунам, сума партоем билета бигирен. Не ки мақсад ман брон кунам, баъд як ҳафта пули мара ба бугардонен ё ки битем ба кам 10000, 5000, 3000, 2000 ҳар кас ба ҷамъ кунем. барои ҳамиқа бародари азиз, хитон и шоҳиди ҳақиқат ҳастем ки вақте ман билета барои шуморо 12000 гуфтам, шумо хитон дар шоҳиден ки рафтен дар 27000 билет хариден. дидем ки чӣ хел қиматтон мефурӯшанд. и шоҳиден бо чӣ хел дағдаға кардӣ дар личкаи ман нависти ки эёз я сухан мекунам, 10 та авиакомпания барои ман билет мегира. медонам билет мегира. пулут боша любой ҷо мегирӣ. не ки нарха нигоҳ ки якбор бародари азиз. дар чанд сом шуморо фурӯхтанд билета. так шито дар ягон ҷо гап наза ягон тар. И хеле дастол ҷавоб медиҳӣ. ман бо мегӯям бародари азиз, ман як чиз мегӯям, дар любой ҷо, қатъи любой ҷо ҷавоб мегӯям. дар любой ҷо дидӣ ки як билет дар чанд қа пуле ки ман гуфтам, ягон суми дига мемонди 3 билет мешид. не ки дар пули 3 билет як билет харидем. барои ҳамиқа мардак шем, бифаҳмем ки чӣ қадр билета арзон пешниҳоди халқи муҳоҷир мекунам. ин хеле накунен никогда, ин хеле фикротонро накунен. и гап назанед ки дар устол меом. дар любой ҷо қатъи любоит во мехӯрам. дар любой ҷо ягон гапи муҳим дошта бошӣ, биё во мехӯрем, суҳбат мекунем ҳамчун бародар. ягон хатогӣ боша бахшиш мепарсем якдигара, баъд мебахшему, бародар мешем.
نه که کینگیر. وقتی ما و تو یکدیگر مون کینه بگیریم چی در کاره دیگه ما مسلمان میگیم خمونو ما مومن برادر مومن میگیم. امروز فراموش نکن برادرای عزیز که آبرو جمع کردن به نهایت مشکل است. نه که آبرو رسوندن ده کرده چهار تمام آبرو بر رفت. برای همین برادرای عزیز حرکت کنیم یک جای بدن حرکت کنیم دستگیری یک دیگر در گوشین برای که به نهایت امروز بسیار شکایت ها و چیا نمیخوام که هر یک رو در ویدیو دیگه بگم. برای همه میگم تا که برادرای عزیز یک جای بدن فراموش نکنین هیچ وقت. من پسترات سم میکنم که بلیط ارزان دسترس کنم پسترات سم چند قیمتونم. من نمیگم ها ما یک کس نان میخورم اینجا مقصد نان میخورم اینجا زندگی ما اینجا پیش میره نه ما میدونم که سوم کار میکنم اینجا. من نمیگم که ما بلیط مقصد ما دان سوم میمونه این چیزی هست ما حقیقت میگم نه که ما پسترس نگم ارزان تر برای مردم پسترس بلیطو کنیم برادر عزیز. انا بعد در آخر گفتنیم کدام ایده که سوالای یوریدیسکی در کورای در همین کامنتاری ما بنویسین سوالای یوریدیسکی این اکی ارزان خچاندم همجا اومد کدام ده سوالای یوریدیسکی در کورای سلیدشی ویدیو قطعی اکی ارزو میشه ارزو یوریسته این کامنتاری ده چیشا میمونم سیلکای کانالشا میمونم کدامید که میخواین برادرای عزیز یکم بلیط داره او یک کسی همیستو گلاونی بازا بگیم همین اکی مقصد کدامید که یوریدیسکی سوالا دارین در همین کامنتاری ما بنویسین انشالله ویدیوی سلیدش آینده ده همه سوالاتون ده ما سوال میتونم اکی ارزو جوابتون میده نشد داکیومنتاسیون چیزی که باشه اکی ارزو جوابتون میده برای خداوند همه تا نگهبان باشه بلیطو در کار مرحمت برادر نمرم در بالای اکران خداوند همه تا نگهبان باشه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.